аввало ассалому алайкум тамоми шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, тамоми қишри ҷомеаи шаҳрвандӣ, муҳоҷирон, муборизон, равшанфикрон, аз мансабдори оддӣ то мансабдори баландпояи озодихоҳ. мақсад аз шудани ҳамин канали ютубӣ ки маънояш политикал либерти, яъне сиёсати озод. мақсад баланд бардоштани сатҳи фарҳанги дониши сиёсӣ, огоҳ будани мардуми Тоҷикистон аз ҳиллаҳои сиёсӣ мебошад. бинобар ин имрӯза яке аз ҳамин тактика ва стратегияе ки диктаторҳо бо ҳиллаи сиёсӣ истифода мебаранд барои идоракунии мардум, яъне ғуломҳо, ин вақте ки инсон ман аз теорияи сиёсатшиносӣ мегирем, аз Рими қадим, аз ҳамон ҷо сиёсат шурӯъ гаштааст, асрои чор. дар ҳамон ҷо як термин истифода мешуд, онро ҳатто дар асрои 19, дар асрои 20, аввалои асри 20 дар аврупо, амрико бисёр давлатҳо истифода мебурданд ҳамон терминро. сиёсатмадоро, ҳатто Абрам Линкольн ва дигар сиёсатмадорҳо истифода бурдагианд. ин асосан Аристотел шурӯъ мекунад ҳамин калима, ва калимаи лотиниро ман ба шумо ҳозир мегӯм, баъдан ба тоҷикӣ мефаҳмонам. ҳамун калима чунин калима аст ки si servus imperatori sulverit servus esse volet. si servus imperatori sulverit servus esse volet. ин маънош ҳамин ки вақте ки ғулом ба император маблағ дань медиҳад, вай ғулом аз тақдири худ розӣ аст. барои чӣ ман ҳамин мавзӯъро имрӯз дар байн гузоштам? рӯзҳои наздик ман бо дусе сиёсатмадорои бисёр давлатҳои абарқудрат вохӯрдем. ва дар он ҷо ҳамин чиз якум асосӣ чиз ки аксар мубориз, муҳоҷир, чи дар Россия аст, чи дар Аврупо аст, чи дар Амрико аст, оид ба озодӣ мо сухан меронем. имомалӣ диктатор аст, ҳама медонад, аз имомалӣ мо розӣ нестем. оилавӣ ҳамаро захват кардааст, тамоми шохаҳои ҳокимият, тамоми тиҷоратҳо, тамоми бонкҳо дар дасти оилаи ӯ аст. вале ҳамаи аксар ҳамин чи муҳоҷир, чи мубориз, чи дигаро маблағ равон мекунанд, вале аз имомалӣ раҳмон интиқод менамоянд. ин давлатҳо аз созмони милал то дигар ки бисёри онҳо контроли ҳамин банкҳои ҷаҳониро, маълумоташро доранд. ҳангоме ки шумо баромад мекунед, гап мезанед оид ба озодӣ, дига корҳое ки ғайриқонунии имомалӣ раҳмон, ин нафарон ба давлати Тоҷикистон ҳамун шартномаҳо доранд ва мераванд ки то ҳамин озодии мардумро вайрон карда истодаӣ, то ҳамахел ҳаққи мардумро ғулом карда истодаӣ. вақте ки эмомалӣ раҳмон тамоми бонкҳои Тоҷикистон дар дасти авлоду аҷдодаш аст, ба назди он нафарон, чи аз созмони милал оид ба ҳуқуқи инсон бошад, чи аз Amnesty International, чи аз Human Rights Watch, аз дигар организатсияҳое ки оид ба ҳуқуқи инсон аст,
ва барои давлатҳои диктатуриро маҳкум мекунанд, онҳо вақте ба назди Эмомалӣ Раҳмон бо ҳамин даъвоҳои шумо мераванд, сафарҳои корӣ, Эмомалӣ Раҳмон ба онҳо ҳамон ҳуҷҷатҳое ки аз авлодош ки банкда ҳастанд пешниҳод мекунад. мегӯяд ина ҳамин одамое ки шумо мегӯед ки мара интиқод мекунанд, онҳо ба воситаи банкҳои ман маблағ равон мекунанд ку чӣ хел аз ман норози, значит онҳо розиянд. ин аз Рими қадим омадааст ин теория. вақте ки ғулом дан метиҳад ба император, ӯ розӣ аст аз тақдираш. бинобар ҳамин ман ба шумо мегӯям ки айни ҳол Русия бинен вақте ки ҳамун свита финансава маҳкам карданд, мардум чӣ хел безобта аст. финанс барои диктаторҳо асоси ҳамун ключевой ролро бозӣ мекунад. бинобар ҳамин вақте ки шумо интиқол накунед маблағ, шикасти яке аз шикасти сахттарини тамоми диктаторҳо ин интиқол накардани озодихоҳон, муҳоҷирон, муборизон бо банкҳои Эмомалӣ Раҳмон. бо кадом самте ки шумо равон накунед, ба самти пост, ба самти ҳамин чизе ки электронӣ ҳасту дар Тоҷикистон қайда гирифта шудааст, ҳатто банкҳои он зафиксироват мешавад ва аз он процент мегирад Эмомалӣ Раҳмон. агар даст ба даст ягон шинос рафиқ да битен мешавад. ман шахсан шуморо мегӯям ки барои чӣ бисёр давлатҳо, бисёр сиёсатмадорҳо, бисёр мақомотҳои ҳатто давлатҳои бисёр абарқудрат бо ман муносибати хуб доранд ҳамчун инсон. барои он ки ман ба шумо ина як чиро нишон медиҳам, ман кор мекунам дар як инами ҳуҷҷатҳои ман, шартномаам, маошам, инаи ҳуҷҷати маоши ман дар як моҳ ман хеле шуд кор мекунам. касе ки олмонда ҳаст медонад ки мин лон абрешнам, инамҷа чанд сумма маош мегирам, ҳамаш ҳаст. вале ман дар давоми ҳар моҳаш ина ҳар моҳ ҳаст. вале ман дар давоми ҳамақа кор карданам ягон маротиба маблағ равон кардаги нестам дар Тоҷикистон. барои ҳамақа ҳурмат мекунам. ин принсипи ман аст. революционер, инқилобчӣ, мубориз мегӯянд, ҳар чӣ ки ҳаст, равшанфикр бояд ана ҳамин принсипҳои ин принсипи оддӣ аст, вале риоя накардани ин ягон давлат озодии шуморо паддешка ҳам намекунад. бинобар ҳамин принсипҳои асосӣ аст, бояд инсон риоя кунад. вақте ки шумо маблағ равон мекунед, аз проценти маблағи шумо Эмомалӣ Раҳмон бо процент мегирад ку ай проценте ки маблағ равон мекунед, бо ба сари шумо наёмни киллераш дига одамоша ҷосуша равон мекунад, бо шуморо убрат мекунад. хитон барои хитона нест кардан маблағ медиҳед. ин асоси принсипи революсия аст. асоси принсипи инқилоб якумуш ана ҳамин принсип аст. маблағ надодан ба император. вақте ки ғулом маблағ намедиҳад, вай маблаға вақте ки модарда намедонам, фарзанд каседа ки мети фикр мекунӣ ки барои чӣ мегирӣ ҳамин маблаға. ҳатто Эмомалида додаисти фикр намекунӣ ки барои чӣ ӯ процент мегирад. барои тиро аз байн бурдан ҳам проценти маблағи хита аз байн мебарад. бояд шумо ҳамин принсипҳоро риоя кунед. риоя чӣ аксар муҳоҷиро ҳамин мардуме ки дар аврупо ҳастанд, худшонро гурезавои сиёсӣ кардаану маблағ равон мекунанд, ҳатто дар сабт, ҳатто Эмомалӣ диктатор гуфтанда метарсанд, тарс доранд, но маблағ равон мекунанд барои дигар равшанфикрое ки дигар шахсое ки баромад мекунанд, гап мезананд, аз ҳаққи шумо ҳимоя мекунанд, бо барои ҳамуна киштан шумо маблағ равон мекунед. накунед ин корро. ин кор хато аст. бинобар ҳамин аксар мардуме ки чӣ муҳоҷир, чӣ муборизое ки хитонро нишон наметавонед, хитонро бо роҳҳои ғайриқонунӣ, бо роҳҳои фиреб
پناهنده سیاسی کرده در اینجا زندگی میکنیم بود با دیگه نفران خلال میرسونین بو معلومات رو به تاجیکستان ارسال میکنین. من همه قرار گفتنی هستم که کدومت که فرق ندارد کسی هست نیست. من شما رو میگم من یکمش این که مفتش کار کردم، حقوق شناس هستم، کارمند اپراتیوی بودم. من همه تاکتیک استراتژی را میدونم. کسی هر یک نفری که این میجده هست میگن که بگو همورا هم نبلودت کن نگاه کن کجا میره. من همه را میدونم، مقامات های همینا همش میدونن، بر وقت میدونن، همش رگیسترات شدگی رفته با سیو کردن شما بهده است. برای اون که من هر یک استراتژی خدمت شما در ایجاد بیان کردنی نیستم. برای اون که من بسیار خوندم، من بسیار دولتو در سیستم ما را خوندم، مرا اپریدیت کردن نمیشود. من تمام انسان ها حرمت میکنم، تمام انسان ها. من مقصدی من همین که مردم من هوشیار باشد، مردم من غلام نباشد، مردم من همین غلام نباشد. یکم پرینسیپی که برای ریولوشن ما را میبرد این غلام نبودن است. به غلامی سر نفرآوردن است، سر برداشتن بر ضد غلامی است. همین پرینسیپی اولی، همین پرینسیپ مبلغ روان نکردن است. با کدام راه واسطه چیز روی میکنین شما با واسطه پچته ها دیگه همش زفیکسیر بند میشود. وقتی که شما اوید به حقوق ما ویران شد اوجده در تاجیکستان، ما اینجا اومدیم، اوجا رفتیم، خیلی کردیم، اوید به حق و حقوق خود گپ میزنین. او امامان رحمان با همه ارگانیزاسیون که میروان با او شرطنامه دارن، پرینسیپ های رعایت نمیکنین. مردم بسیار دعوا دارد دیگه، دولت ها میگه اون نشان میتد نام و نسب شما را که اینمی یارا میگویی تو اینمی همه خیلی است. چون از من دعوا لیندن که من در روی میکنن هر چیز. برای همین شما باید پرینسیپ داشته باشین. ریولوشن پرینسیپ طلب میکند. یکم پرینسیپ مبلغ روان نکردن. دویم پرینسیپ من با در سبت آینده به شما میفهمونم. زنده و سربلند باشین مردم عزیز، آگاه باشین، به هرچی فریبای سیاسی داده نشوین.